чапи мониторҳои телевизиони шумо хоҳанд буд ва дастаи артиш ки бо пироҳанҳои ранги сиёҳ ба майдон баромадааст. Дар ин лаҳзаҳо шонси беҳтарин дар оғози рақобат ва бубинед чӣ фурсате аз даст меравад. Ҷонибек Шарипов хело наздик омада буд то ҳисоби бозиро кушояд, аммо ҳамон тавре мо шумо дидем ирсоли анҷом дода шуда. Дар ин лаҳза барони пои Ҷонибек расида ба самти дарвоза ҳам нарафт. Ин ҳамон ҳолате ки тӯбро Алиҷон Кароматуллозода аз даст дод. хуб, ҳаятҳоро биёед ба пурраги як бор барои шумо гуфта гузарам. Принс Кобла дар хати дарвозаи дастаи артиш аст бо рақами 1, футболбозони хати дифоъ рақами 4 капитани даста Комрони Мирзохон, рақами 10 Бакинде Билонг Ҷерард. онҳо ду нафар дар хати дифоъи марказ ҳастанд. аз канорҳо рақами 20 Комрон Иброҳимов ва рақами 3 Бахтиёр Азимов. ҳоло Азизбек Ҳаитов вориди ҷаримагоҳ мешавад. партофти ту ба сӯю дарвозабон ин ҳолатро бартараф кард ва ин вазъият бо ҳамин рафт мешавад. хело оғози хубу бо суръати рақобати имрӯза бо иштироки дастаҳои артиш ва Равшани Кулоб дида мешавад. барои дастаи Равшан ҳам фурсат инҷо ба миён меояд. хуб, бозигарони хати ним муҳофиза рақами 66 Муҳаммад Иқбол Давлатов, рақами 7 Ҷонибек Шарипов. онҳо аз ду канор ҳастанд. Анани Ҷулиус Кваси рақами 8 ва рақами 30 Жангатен бозигарони хати миёнаи майдон. Вайсиддин Сафаров рақами 21 ва рақами 18 Абдухалил Боронов футболбозони хати ҳуҷум ҳастанд. сармураббӣ Шамсиддин Қосимов. ҳайати дастаи Равшан дар хати дарвоза рақами 55 Евгений Гритсенко, ӯ ҳамзамон капитани даста аз футболбозони хати дифоъ аз Саёди Ковусчо рақами 88 рақами 23 Алиҷон Кароматуллозода, рақами 74 Сорбон Ғиёсов, рақами 26 Андрей Маркович ва рақами 5 Ҷамшед Махсумов иборатанд. бозигарони хати миёнаи майдон Абдураҳмон Нозимов рақами 8, рақами 80 Салоҳиддин Эргашев ва дар баробари онҳо Шериддин Бобоев рақами 21, рақами 9 Азизбек Ҳаитов бозигарони хати миёнаи майдон ҳастанд ва ҳамлагари марказӣ Ола Улова Аянвале ба ҳисоб меравад. бо рақами 25 ӯ боз мекунад. сармураббӣ Дмитрий Черишев аз кишвари Русия аст. тари ҷойгишавиро болотар гуфтем ки 5-4-1 имрӯз интихоб кардааст сармураббии дастаи Равшан. гурӯҳи доварон аз ҳайати зерин иборатанд. сардовари рақобат Абдулло Давлатов аз ноҳияи Шаҳринав, ба ӯ Ғайрат Рӯзибоев ва ҳамчунин Холмурод Абдусаломов. онҳо низ аз ноҳияи Шаҳринав ҳастанд, кӯмак мекунанд. довари чаҳорум Наврӯз Воҳидов аз ноҳияи Вахш. дар ҳуҷраи Вар Амирҷон Хоркашев аз Душанбе, Ҷурабек Содиқов аз ноҳияи Варзоб ва Зуҳал Хуҷаназарова аз Душанбе кӯмак мекунанд. нозири доварон Ориф Ҷураев аз Душанбе ва комиссари бозӣ Фаридун Солиев аз шаҳри Душанбе ҳастанд. ҳоло мо бори дигар мебинем лаҳзае ки бо даст бозӣ кард Азизбек Ҳаитов. хост бо каме айёрии худ дар лаҳзаи қабли тӯбро қабул кунад, аммо зуд доварон инро пай бурданд. даври гузашта гуфтем барои ҳар ду тим қаноатбахш набуд натиҷааш, зеро дастаи артиш дар бозии марказии давр аз Вахш дар сафар мағлуб шуд 2-1. аслан бозӣ бад набуд, зеро онҳо аввалин шуда гол заданд, баъдан ҳисоб баробар шуд. лек тавре мо дидем дар даҳаи охирини рақобат дар дақиқаи 83 баъд дарвозаи худ дастаи артиш гол сар дод. умуман дифоъгарон дар ҳамон бозӣ имкониятҳоро ба ҳариф албатта вогузоштанд, махсусан ҳолати голи дуюмро агар ба эътибор бигирем каме бетаваҷҷӯҳӣ карданд ба мавқеъгирии Суннатло Исмоилов. дар натиҷа мо тавре дидем онҷо гол ба қайд гирифта шуд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад ва корти зард аз сӯи Абдулло Давлатов. ба Ҷулиус Кваси корти зард нишон дода шуд. ҳатман мо шумо саҳнаи такрории ин ҳолатро хоҳем дид. таваҷҷӯҳ кунед ба ҳолат. бале, инҷо дигар ҷои шаку шубҳа нест. довар хело хуб дид вазъиятро, пои ҳарифро зер кардааст Анани Ҷулиус Кваси. ин дақиқан корти зард аст дӯстони гиромӣ. хуб, дар мавриди бозие ки дастаи артиш бо Вахш буд гуфтем, яъне аз даст додани имтиёзҳои муҳим барои ин тим дида шуд. дар натиҷа онҳо аз зинаи дуюм ба зинаи сеюм поин фаромаданд, зеро дар ин баробар Истиқлол муқобили
барқчӣ пирӯзӣ ба даст овард. Ҳарчанд мушкиле ҳам буд, аммо 2-1 дастаи шаҳри Душанбе барқчиро дар ҳамин майдон ёдовар мешавем ки мағлуб кард. хуб, Равшан бо Панчер бозиро бидуни гол 0-0 ҷамъбаст карданд. бисёриҳо дар мавриди дастаи Панчер албатта фикр мекунанд ки тамом ин тиме ки дар зинаи охирин ҷадвали мусобиқа аст аз рақобат даст мекашад, гӯем мубориза намебарад баҳри бақои худ, аммо ин тавр нест. мо мақсад дар нимаи дуюми мавсим дида истодем бо ивази сармураббӣ, бо ҷалби чанде аз футболбозони дигар, дастаи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ хело бозиҳои хуб нишон медиҳад. аз ҷумла зидди Вахш мо дидем чӣ гуна мубориза бурдан, 3-2 мағлуб шуданд. боз бо Вахш дар ҷоми Тоҷикистон дар давраи ҳаштакнӯӣ рақобати арзанда дошт Панчер ва ҳамакнун бо Равшан ҳам онҳо мусовӣ бозӣ карданд. дастаи Панчер ки дар зинаи охирин аст, гӯем ҳеҷ чиз онҳоро таҳдид намекунад. албатта озодона рақобат карда метавонанд дар баъзе аз бозиҳо. Партов Титу ба аз вазъияти стандарти тавре дидед, натиҷа надод ва мову шумо ҳолати вайрон шудани қоидаи бозиро дар лаҳзаи қаблӣ ҳоло дида истодем. Саёди Ковусшо баъд аз бархӯрде ки буд инҷо каме осеб гирифт ва аз табиби дастаи Равшан ба фикрам хоҳиш карда мешавад ки ба майдон барояд. бале, ёрии тиббӣ лозим аст ба Саёди Ковусшо. хуб, корти зард боз ба як футболбози дигари дастаи Артиш. ин маротиб ба фикрам боз ҳам ба ним муҳофизатгар корти зард нишон дода шуд, ба Жангатен. бале, маҳз ӯро барои мо нишон медиҳанд. аллакай ду бозигари хатти миёнаи майдони дастаи Артиш корти зард гирифтанд дар ибтидои рақобати имрӯза ва ин бисёр хатарнок аст барои дастаи мазкур, зеро ҳарду ҳам ним муҳофизатгароне ҳастанд ки дар баъзе аз ҳолат ба тахрибкорӣ машғул мешаванд ва аллакай бояд бисёр бо эҳтиётона бозӣ кунанд, зеро яктои корти зард доранд. мо ҳолатро мебинем. хуб, аз ин саҳнаи такрорӣ чизе ростӣ дида намешавад. аз ин ҷо шояд беҳтар бубинем. Жангатен барои тӯб бо Саёди Ковусшо хост мубориза барад, аммо тавре дида мешавад дар ҳамон ҳолат андаке бархӯрд буд. хуб, ин дигар ҷои шояд баҳсу мунозираҳои хосаи худро ҳам дорад корти зарди дуюм, аммо довар қарори худро баровард. Салоҳиддин Эргашев ба Шериддин Бобоев пас медиҳад. ирсоли тӯб ба самти Абдухалил Боронов ва зарбаи ӯ сӯи дарвоза, аммо тавре мебинед тӯб аз паҳлӯи дарвоза инҷо мегзарад. баъд аз оғози бисёр хуби рақобати имрӯза ки ҳар даста яктои имконият ба вуҷуд овардан, мо чанд қоида вайронкуниро дидем ва ба оҳистагӣ аз нав ҳоло рақобат метавонад шиддат гирад. Маркович паси ӯ ба Азизбек Ҳаитов. Ҳаитов ирсоли тӯбро анҷом медиҳад ва бисёр хатарнок ҳам буд ин партофт, аммо ин ҳолат бартараф шуд. Шериддин ба тӯб расида натавонист. боз тӯб ба назди бозигарони дастаи Равшан меояд. онҳо аз канори чап ҳоло ҳуҷумро давом медиҳанд. хуб, бозигарони Равшан аз оне ки ҳуҷумро
идомадиан беҳтараш контроли тӯбро афзал донистанд. Сорбон Ғиёсов бисёр хуб. Маркович каме қоидаи бозӣ вайрон шуда буд аз сӯи Ҷонибек Шарипов, аммо чун тӯб дар ихтиёри бозигарони Равшан боқӣ монд, довар ҳам ба ҳамон вазъият таваҷҷӯҳ накард. бисёр зебо бозӣ мекунанд футболбозони Равшан дар ин лаҳзаҳо. Партофт ба марказ, вазъияти хатарнок метавонад ба миён ояд. Олаулова Аянвале ва зарбаи ӯ, аммо Комрони Мирзохон тавонист сад гузорад. шонси беҳтарин барои Олаулова Аянвале, аммо пеши роҳи ин зарба гирифта мешавад. ҳоло бори дигар мебинем. таваҷҷӯҳ кунед ба фурсате ки ба миён омад ва иштироки бевоситаи Ҷамшед Махсумов дар роҳандозии ҳамлаи қаблӣ ҳам дар маркази майдон ва ҳам дар наздикии ҷаримагоҳ хеле хуб дида шуд. ин партофти тӯб натиҷа надод ва бо як зарбаи қавӣ бозигари Артиш тӯбро аз майдон берун мекунад. тавре гуфтем назар ба бозии гузашта ду тағйирот дар ҳайати дастаи Равшан дида мешавад. Саёди Ковусшо акнун дар ҳайати аввалия ҷо пайдо кард ба ҷои Бахтовари Хуршед ва ҳамчунин Азизбек Аитов ба ҳайат баргашт. ин футболбоз дар бозии гузашта дар ҳайати асосӣ набуд. Маркович бо тӯб аз канор ирсоли тӯбро мебинем ва бубинед дар қабати дуюм чӣ гуна хуб меҷаҳад Олаулова Аянвале. албатта ӯ аз ин ҷиҳат бартарӣ дорад дар қиёс бо аксари дифогарони гӯем ҳам дастаи Артиш дар бозии имрӯза ва ҳам дар бозии қаблӣ мо дида будем зидди дифогарони бошгоҳи дигар низ ҳамчунин имкониятҳо дошт. ӯ акнун Маркович фурсат пайдо мекунад, вале зарбаи бо сарзадаи ӯ чандон хатарнок нест ва зарбаи Андрейро дарвозабон баргардонд. Ҷулиус Кваси пас ба марказ. Жангатен, Комрон Иброҳимов, акнун Муҳаммад Иқбол Давлатов аз канори рост. Азизбек Аитов ба қафо пас медиҳад. Маркович, Алиҷон Кароматуллозода, на тавре мебинед акнун Шеридин Бобоев тӯбро аз даст медиҳад. ҳолати оддӣ буд, аммо Шеридин тӯбро нигоҳ дошта натавонист. тӯ ба ихтиёри футболбозони дастаи Равшан гузашт. мо партофти тӯбро мебинем, аммо инҷо мубориза ҳам ҷараён дорад. Бахтиёр Азимов хеле хуб аз ин ҳолати мушкил берун баромад. тӯбрабои Абдухалил Бороновро мебинем. дар мубориза бо Сорбон Ғиёсов комёб шуд ва бори дигар аз Сорбон гузашт. акнун на пеши роҳи Боронов баъдан гирифта мешавад. Сорбон Ғиёсов албатта бо хатои худ дар лаҳзаи қаблӣ тӯбро аз даст дод ва тавре мо шумо дидем ин ҳолат ба он оварда расонид ки Абдухалил Боронов вориди ҷаримагоҳ шавад. таваҷҷӯҳ кунед бори дигар ба ҳамин ҳолате ки ба миён омад. зарбаи кунҷи баробар 1-1. ирсоли тӯб инҷо зуд бартараф карда мешавад, аммо тӯбе ки Олаулова Аянвале бартараф намуд рост ба назди бозигари дастаи Артиш меояд. Вайсиддин Сафаров зарба зад, лек ӯ низ дарвозаро тавре мебинед хато ба нишон мегирад. хуб, шурӯъ аз лаҳзаҳои аввали рақобати имрӯза то 15 дақиқаи сипарӣ шуда мо аллакай
вазиятҳои хатарноки муайянеро бо иштироки ҳар ду даста дидем. ҳар ду даста аслан тимҳое ҳастанд ки бозии хуб нишон медиҳанд, дӯстони гиромӣ. ва албатта дар рӯйрӯи чунин дастаҳо вақте ҳадафам болотар рафтан дар ҷадвали умумии мусобиқа аст, хонохо мубориза баҳри ба даст овардани пирӯзӣ сурат мегирад ва вақте ба ин тартиб бозӣ мехоҳанд нишон диҳанд дастаҳо, ҳатман ба хатти ҳуҷум таваҷҷӯҳ зиёд хоҳад буд. Яъне аз оне ки эҳтиёткорӣ кунанд, дар бисёре аз маврид бештар риск мекунанд ва ба ҳуҷумҳо мегузаранду мехоҳанд натиҷаи ниҳоӣ ба нафи онҳо бошад. Олаулова бозпаси ҷавобӣ ба Азизбек Ҳаитов. Инҷо Азизбек ҳам хуб фикр кард, аммо натавонист дурусттар пас диҳад. Абдураҳмон партофт ба марказ. Инҷо мубориза идома дорад. тавре мебинед зуд тӯб аз ихтиёри бозигарони як тим ба ихтиёри бозигарони дастаи дигар гузашт. Бо ҳамин акнун тӯб аз майдон берун шуд. дар ҳайати дастаи равшан як мушкили кадрӣ аст, дӯстони гиромӣ. Шодиҷон Муродов бозигари ин тим. инҷо акнун Ҷамшед Махсумов тӯбро аз даст медиҳад. ирсоли тӯбро мебинем. Алиҷон Кароматлозода тавонист ин вазъиятро бартараф кунад. Салоҳиддин Эргашев партофтиу тӯб мегузарад аз дифогари канории дастаи артиш ва Комрон Иброҳимов узр мепурсад барои чунин хатоаш аз ҳамдастаҳои худ. хуб, Шодиҷон Муродов корти сурх дорад, аз ин сабаб дар рақобати имрӯза иштирок карда наметавонад. Умуман ӯро аз ҳаққи иштирок дар се бозӣ маҳрум карданд. як бозӣ аллакай гузашт зидди дастаи Панҷшер ва ин бозии дуюм аст. ёдовар мешавем ки дар поёни рақобат ба ин дастаҳои равшан ва ҳосилот албатта ҳолате ба миён омад ки боиси ҷанҷолҳо шуд. инҷо идомаи ҳуҷум, партофти тӯб. На, ин вазъиятро Бахтиёр Азимов бартараф мекунад. дар ҳайати дастаи артиш бошад, мушкили кадрӣ нест. ҳамаи он гурӯҳи бозигароне ки метавонистанд дар ин рақобат иштирок кунанд ба феҳрист ворид шуданд. гузариши Шеридин аз канори чап ва баъдан ирсоли тӯб аз сӯи ӯ. партофти навбатии тӯбро мебинем. Принс Кобла ҳангоми баромадан аз мавқеи худ каме хато кард. аут ба фоидаи равшан. дар мавриди ҳайати дастаи артиш танҳо ин нуктаро ман илова мекунам ки бозигари ин даста Кевин ки худро чандон хуб эҳсос намекард чанд рӯзи охир, дар бозӣ ҳайати ҷавонон дар бозии ҳайати ҷавонон иштирок кард. инҷо фурсат барои Олаулова метавонист пайдо шавад ва ин ҳолатро ҳоло ҳам боз бозигарони дастаи равшан идома медиҳанд. зарбаи Салоҳиддин Эргашев, аммо ин вазъият бартараф мешавад. як бори дигар метавонед бубинед. Салоҳиддин барои зарбазанӣ бо пои чап тӯбро барои худ мувофиқ кард, баъдан зарбаро ҳам зад, аммо на он қадар қавӣ буд зарбааш. Бахтиёр Азимов паси ҷавобӣ ба Комрони Мирзохон. хуб, партофт ба дарвозабон. инҷо бубинед чӣ гуна мушкилиҳоро пеш меорад барои Гритсенко. Абдураҳмон Нозимов хело хуб ҳаракат кард Азизбек Ҳаитов, вале баъдан тавре мо шумо мебинем Комрони Мирзохон ба Олаулова аян, вале имконият намедиҳад. дар лаҳзаи қаблӣ баъд аз пасе ки Абдураҳмон Нозимов дошт, чӣ гуна Ҳаитов аввалин шуда ба тӯб расид, инам қобили таваҷҷӯҳ аст.
Салоҳиддин Эргашев пасиу инҷо на. ба Маркович муяссар нашуд ки тӯбро бигирад. хуб, дар лаҳзае ки ба хатти дифоъ менишинанд бозигарони Равшан, хеле хуб дидан мумкин ки 3 нафар дифоъгарони марказӣ ҳастанд. ва мо тавре мебинем Саёди Ковусшо, Алиҷон Кароматуллозода ва Сорбон Ғиёсов дар хатти дифоъи марказ бозӣ доранд. Андрей Маркович ба ҳайси фулбек аз самти рост ва Шеридин Бобоев дар ҳамин гуна нақш аз самти чап. дар марказ се футболбоз Азизбек Ҳаитов, Салоҳиддин Эргашев ва Абдураҳмон Нозимов ҳастанд, аммо дидан мумкин ки баъзан вақт Азизбек Ҳаитов зиёдтар ба хатти ҳамлаи марказ бозӣ мекунад ва ба Олауло ва Аянвале Масъуд зиёдтар кӯмак карда истодааст. Ҷамшед Мақсумов ҳам албатта дар миёнаи майдон дар баробари ҳамдастаҳои дигараш ҳузур дорад. Кароматуллозода партофти тӯб ба канори чап бениҳоят ирсоли хуб буд. идомаи ҳуҷумро мебинем. пас ҳам дида шуд. ҳамла идома меёбад. Ҳаитов, Мақсумов, хуб, на Ҷулиус Кваси тавонист аз бозигарони ҳариф тӯбро бигирад. ба оҳистагӣ фишор аз сӯи бозигарони дастаи Равшан зиёд шуда истодааст. ва мо тавре мебинем сармураббӣ Дмитрий Черешев дарҳол тавсия медиҳад ба шогирдони худ ки кушодтар шуда бозӣ кунанд, яъне васеътар бозӣ намоянд. тӯб бештар ба ихтиёри бозигарони дастаи Равшан гузашт акнун. ва агар аҳамият дода бошед, зуд футболбозони ин тим ҳамчунин мавқеи худро иваз ҳам мекунанд. махсусан Шеридин акнун ба оҳистагӣ ба хатти ҳуҷуми марказ меояду дар паҳлӯи Олауло ва Аянвале ҷо мегирад. Ҷонибек Шарипов аз ӯ тӯбро мегиранд. Гритсенко эҳтиёт бояд кунад, аммо аз ин вазъияти мушкил ба ҳар ҳол берун баромад. Евгений ҷои ёдоварист ки вақтҳои охир хатоҳо аз сӯи ин дарвозабон хело зиёданд. Салоҳиддин Эргашев паси ӯ Азизбек Ҳаитов зарба мезанад ва сутуни дарвоза. Бисёр зарбаи хубу қавӣ аз сӯи Ҳаитов, аммо ин ҳолат тавре мебинед натиҷа надод. боз ҳам муборизаи футболбозони дастаи артиш, аммо довар ишора мекунад ки дар лаҳзаи қаблӣ аз сӯи онҳо хато сурат нагирифт. ҳуҷум бошад метавонист давом ёбад. Азизбек Ҳаитов ҳам дар ин байн аз ҷои худ боло мешавад. фишор тавре мебинед чун зиёд шуд. имконият ҳам барои дастаи Равшан бештар ба миён омада истодааст. Мақсумов на аз Бакинде Билон Ҷерард ин тӯб акнун намегузарад. зарбаи задаи Принс Кобла бошад, боис бар он шуд ки тӯба аз майдон берун барояд. дӯстони гиромӣ, ҷои ёдоварист ки дар доираи бозиҳои даври 18-уми рақобатҳои Лигаи Олӣ танҳо як бозӣ дирӯз сурат гирифт. боишо ки дастаҳои Регарта аз Вахуҷан 1-0
ба нафи футболбозони шаҳри турсунзода рақобат хотима ёфт. ҳоло мо ҳуҷуми дастаи равшанро мебинем. аз канори чап партофт, аммо на. пеши роҳи мисоли Шеридин Бобоев гирифта мешавад. се бозии дигар имрӯз сурат мегирад. як бозӣ бо иштироки Барқчиву Вахш Паго ва бозии дастаи Истиқлол ба таъхир гузошта шуд. ирсоли тӯбро аз вазъияти стандартӣ мебинем. Салоҳиддин тӯбро нигоҳ медорад. паси бисёр хуби ӯ. инҷо идомаи ҳамла ва зарбаи иҷро кардаи Азизбек Ҳаитов бошад. чандон хубу дақиқ набуд. бори дигар таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳолат. паси бисёр хубу дақиқ аз сӯи Андрей Маркович, аммо Азизбек Ҳаитов зарбаро дақиқ сӯи дарвозаи ҳариф назад. дар як вақту соат бо бозии клуби марказии варзиши Артиш ва Равшан, ҳамчунин дидори Панчеру Иста Равшан, ҳосилоту Панчеру Иста Равшан сурат гирифта истодааст ва баъдан рақобати дастаҳои ҳосилоту Эсхата ҳам расо соати 18 дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Фарход сурат мегирад. ва бозии Ҳулбуку Истиқлолро тавре гуфтем мавқуф гузошта шуд, зеро Истиқлол дар пеш рӯзи 1 октябр дар Лигаи Чемпионҳои 2 Осиё бозӣ дорад бо дастаи Гоаи Ҳиндустон. Эргашев ва тавре ишора мешавад. Бахтиёр Азимов тӯбро аз майдон берун кард. Маркович аз авт тӯбро ба бозӣ даровард. Олаулова Аянвал ва хатои ӯ корти зард мегирад. бале, инҷо маълум аст хатои бозигари дастаи Равшан. ин нахустин корти зард барои футболбози тими мазкур дар ҷараёни бозии имрӯз аст. зеро дар ибтидои рақобат ду тан аз футболбозони Артиш корти зард гирифта буданд. биёед бори дигар бубинем. аз Комрони Мирзохон хуб гузашт. ана ҳаминҷо дар мубориза комёб шуд, вале баъдан шояд ӯ дуруст надид ки чӣ тавр ба Кинде Билонг Ҷерард ба самти тӯб мешитобаду аввалин шуда ба тӯб расида истодааст. пои худро каме баландтар бардошт, дар натиҷа ба футболбози ҳариф бархӯрд ва ин боис бар он шуд то қоида вайронкунӣ ба эътибор гирифта шавад. хуб, Рустам Хоҷаевро барои мо нишон медиҳанд, ҳамчунин Саиди Исроили Саидов ва Шодиҷон Муродов дар паҳлӯи ӯ нишастанд. ҷои ёдоварист ки Рустам Хоҷаев чанд вақти охир аз рӯи маълумотҳо ба Дмитрий Черишев дар сиёди мураббиёни ӯ кӯмак расонида истодааст. вале азбаски дар давраи ба қайд гирифтани тамоми ҳуҷҷатҳо чунин тавофуқ ҳосил нашуда буд миёни ҷонибҳо, аз ин сабаб певиста дар паҳлӯи сармураббӣ дар вақти бозиҳо нахоҳад буд. ӯ дарвозабон Принс Кобла аввалин шуда ба тӯб мерасад, вале певиста дар тамринҳо иштирок мекунад Рустам Хоҷаев. Саиди Ковусшо ва паси ӯ
дастҳо дар лаҳзаҳое бо ҳам рӯбарӯ шуда истоданд ки тафовут миёни онҳо дар ҷадвали мусобиқа 3 имтиёзро ташкил медиҳад. равшан бо 29 хол дар зинаи чорум аст, артиш бо 32 имтиёз дар зинаи сеюм. пирӯзии эҳтимолии равшан имтиёзҳои ин ду дастаро баробар мекунад, ғалабаи эҳтимолии артиш онҳоро аз нав ба зинаи дуюм мебарорад. аз истиқлол онҳо пеш мегузаранд, вале аз вахш қафо хоҳанд монд, зеро вахш 36 имтиёз дорад. истиқлол 34 имтиёз. боз як бозии дигар дар захира албатта барои ин тим ҳоло ҳаст. ҳатто агар бозиҳои даври 18-ро ба ҳисоб гирем, ду бозӣ дар захира хоҳанд дошт футболбозони шаҳри Душанбе. иҷозат дода мешавад. вазъияти стандартӣ бо иштироки футболбозони дастаи артиш. ҳоло мебинем ки Майсиддин Сафаров аз ин ҳолат чӣ гуна тӯбро ирсол мекунад. на он қадар партофти хуб буд, аммо ҳамдастааш инҷо тӯбро гирифтанд ва бубинед чӣ гуна фурсат ба миён меояд. Комрони Мирзохон бо сар зарба мезанад аз ин масофаи наздик, аммо зарбааш на он қадар қавӣ буд. Комрон Мирзохон дар бозии даври гузашта ҷои таъкид аст ки ба дарвозаи вахш гол зада буд. Шеридин Бобоев тӯбро нигоҳ медорад. акнун ба пуррагӣ дар ин лаҳзаҳо ба футболбозони дастаи артиш муяссар шуд ки ба қафо баргарданд. Салоҳиддин пас медиҳад ба Маркович. Маркович бошад ба Азизбек Ҳаитов. Салоҳиддин боз ба Азизбек. на инҷо акнун тӯб аз даст рафт. Абдухалил Боронов тӯбро аз Сорбон Ғиёсов пештар партофта хост, баъдан аз ӯ бо суръати баланд гузарад, аммо комёб нашуд. агар мо танҳо доираи бозиҳои чемпионати кишварро ба эътибор бигирем, ҳар ду ин дастаҳо дар давоми бозиҳои охири худ ғалаба намекунанд. инҷо қоида вайронкунӣ бисёр дағал аз сӯи Абдураҳмон Нозимов. акнун ӯ ҳам корти зард мегирад. шумораи кортҳои зард баробар шуд. албатта хатои худро дарк мекунад Абдураҳмон. биёед бубинем. ва ӯ дида истодааст ки чӣ гуна ҳариф ҳаракат дорад. бо ин вуҷуд пои худро баланд бардошт ва ба ҳариф бархӯрд. лаҳзае ки зарба зад Комрони Мирзохон, офсайд набудааст. дӯстони гиромӣ, мо шумо дар саҳнаи такрорӣ ин чизро дидем. хуб, дастаи артиш дар бозии охир тавре гуфтем дар чемпионат ғалаба надорад. охирин пирӯзии онҳо бо ҳисоби 3-0 зидди Ҳулгуб рӯзи 10 август буд. баъд аз он бо Барқчӣ мусовӣ карданд, бо Истиқлол 3-3 карданд ва аз Вахш 2-1 шикаст хӯрданд. хуб, Равшан ҳам дар се бозии охир ғалаба надорад. аслан он бозиҳо пайдар ҳам мусовӣ хотима ёфтанд. бо Регартадаз 24 август, 12 сентябр бо Ҳосилот ва 19 сентябр бо Панчер. хуб, ҳолати ба миён омада
акнун баъд аз кӯмаки тиббӣ расонидан ба бозигари дастаи артиш ҳоло хотима наёфтааст. бо ҳамкасбони худ аз ҳуҷраи вар суҳбат мекунад Абдулло Давлатов. мо бори дигар ин ҳолатро дӯстони гиромӣ мебинем. маълум мешавад ки корти зард кифоякунанда будааст ва Абдулло Давлатов инҷо иҷозат медиҳад то тӯб ба бозӣ дароварда шавад. ирсоли навбатӣ Вайсиддин Сафаров боз ҳам натиҷа надод. Салоҳиддин Эргашев на ҳангоми пас додан ба ҳар ҳол хато кард, аммо тӯб ба назди бозигарони дастаи Равшан омад. хуб, Равшан дар чемпионат ҳарчанд дар се даври охир гуфтем ғалаба надорад, аммо дӯстони гиромӣ як нуктаро бояд махсус таъкид кунем ки дар 6 бозии охир ягон бохт нест барои ин тим. инҷо гузариши бисёр хуб аз канори чап, вале боз ҳам дар идома Салоҳиддин Эргашев тӯбро аз даст медиҳад. охирин шикасте ки Равшан дошт дар бозиҳои Лигаи Олӣ аз Вахш буд 1-0. ирсоли навбатии тӯбро дидем, ин ҳолат ҳам бартараф шуд. ва бубинед ки инҷо чӣ фурсате аз даст меравад барои бозигарони дастаи Равшан. Андрей Маркович дар маркази таваҷҷӯҳи мо. хуб, такроран мебинем. Саиди Ковзишов зуд тӯбро аз аут ба бозӣ даровард. Ҷамшед Махсумов ирсоли тӯбро анҷом дод ва Маркович бошад аз ин масофаи наздик ҳамин гуна зарбаи хатоеро иҷро мекунад. Муҳаммад Иқбол Давлатов. Ҷонибек Шарипов пасиу. Абдухалил Боронов зарба мезанад, аммо на. Сад гузоштанд ба зарбаи задаи ӯ ва бо ҳамин ин зарба бартараф шуд. мусовиҳо бениҳоят зиёд буданд дар рафти мавсим ҳам бо иштироки дастаи Равшан. шуруъ аз ҳамон бозии якум зидди тими Мистер Равшан чунин ҳолат дида мешавад. Олаулова Аянвале боз як партофти дигар расӯю на. Ин ҳолат бартараф шуд. Абдураҳмон Нозимов хато кард дар лаҳзаи пас додан. ҳуҷуми дастаи артиш бошад идома меёбад. Вайсиддин Сафаров партофтиу ва тӯб ба Алиҷон Кароматуллозода расида аз майдон берун мешавад. дар маҷмӯъ дастаи Равшан то имрӯз 8 бозии худро мусовӣ ҷамъбаст кардааст. ва ҷои таъкид аст ки зиёде аз ин бозиҳо муқобили дастаҳое буданд ки аз қисми поёни ҷадвали мусобиқа сурат гирифтанд ва ин боиси аз даст додани имтиёзҳои бисёр муҳимам шуд. ирсоли навбатии тӯб Олаулова Аянвале ба кӯмаки бозигарони хатти дифоъ омад ва вазъиятро бартараф кард. боз ҳам ирсол, аммо ин партофт акнун ноаниқ аст.
абдураҳмон нозимов инҷо акнун ҳамдастаҳои дигари ӯ тӯбро зери контроли худ нигоҳ медоранд. Сормон Ғиёсов хатои навбатии ӯ дар ин лаҳзаҳо ва идомаи ҳуҷуми дастаи артишро мебинем. Паси ҷавобӣ ҳам хуб буд, имконият дода нашуд ба Абдухалил Боронов. дарвозабон Евгений Гритсенко сари вақт аз мавқеи худ пеш баромаду ҳолатро бартараф кард. бори дигар метавонед бибинед Ҷулиус Кваси фикрам паси хубе дода буд ба Абдухалил Боронов, аммо имконият аз даст рафт. Нозимов партофти ӯ нагузашт. давоми чанд дақиқаи охир хатоҳо аз сӯи ӯ низ кам набуданд. ва аз рӯи мушоҳидаҳо дар рафти бозии имрӯза як мавқеи муайяне Шеридин Бобоев надорад. дар аввали бозӣ дар канори чап буд ба ҳайси латерал, баъдан чанд дақиқа дар назди ҳамлагари марказӣ Олаулову Аянвале бозӣ кард ва дар дақиқаҳои охир мо тавре мебинем бештар дар марказ аст. хатои Маркович дар ин ҳолат. Сафаров паси ӯ ба Абдухалил, аммо на, Боронов имкониятро аз даст медиҳад. Ҷулиус Кваси аз рӯи иштибоҳҳои инфиродие ки доштанд бозигарони дастаи Равшан, фурсатҳо барои тими Артиш ба миён омад. албатта дар лаҳзаи охир мо имкониятеро надидем, аммо пештар аз он буд, вале ба бозигарони дастаи мизбон муяссар нашуд ки аз фурсатҳои худ истифода баранд. Гритсенко ӯ низ дар зарбазани чандон комёб нест ва офсайд буд барои Вайсиддин Сафаров. аз ин хотир ӯ ба партофти Муҳаммад Иқбол Давлатов дигар нарафт. Спокойно, подышите, настройтесь. Бери, Ола. Гритсенко бо зарбаи қавӣ тӯбро ба марказ равон мекунад. хело хуб, Ҷамшед Мақсумов аз ҳолати мушкил берун шуд. Кароматуллозода паси ӯ ба канор, инҷо ба ҳамдастааш муяссар мешавад ки тӯбро нигоҳ дорад, аммо баъдан тавре мебинед боз Абдураҳмон дар пас додан хато кард. умуман ҳамин гуна иштибоҳҳо дар рафти бозиҳои лигаи олии футболи кишвар бениҳоят зиёд ҳастанд. ҳатто мавридҳое мешавад ки баъд аз 2-3 пас ҳатман хато мекунанд бозигарони мо ва ин таъсири худро дорад ба ҷараёни бозӣ. ҳарчи зиёдтар дар контроли тӯб, дар додани пасҳои дақиқ ба масофаҳои кӯтоҳу миёнаву тӯлонӣ бояд бозигарони мо лаёқат ва маҳорати худро густариш бахшанд. инҷо акнун бибинед чӣ хатое аз сӯи Ҷулиус Кваси аст. ҳангоми аз аут ба бозӣ даровардани тӯб фурсат барои Олаулова Аянвале. тӯбро нигоҳ медорад ва худи Ҷулиус Кваси дар лаҳзаи қаблӣ иштибоҳашро бартараф кард. офсайд буд. бо дар назар доштиёне ки албатта иҷозат ҳаст дар ин гуна мавридҳо ки аввал бубинанд ҳуҷум бо чӣ хотима меёбад, баъдан хулоса бароранд доварон. довари канори тавре мову шумо дидем. Ғайрат Рӯзибоев интизор шуд ва баъдан қарори худро баровард. боз як ҳуҷуми дигарро бо шоки дастаи Равшан ҳоло хоҳем дид. на, Шеридин тӯбро аз даст медиҳад. ба қисми якум 2 дақиқа вақт илова шуд. дӯстони гиромӣ,
ҷонибек шарипов ирсоли тӯб ба сӯи ӯ мубориза давом дорад. муҳаммад иқбол давлатов партофти тӯбро анҷом медиҳад ва ӯ низ муваффақ намешавад. азизбек ҳаитов фурсати хубе ин лаҳзаҳо барои дастаи равшан метавонад пайдо шавад. бале олаулова аянвале ба ҷаримагоҳ ворид шуд ва мегузарад инҷо ӯ. хуб чӣ ишора аст дар ин лаҳзаҳо аз сӯи довар? мехоҳад корти зард нишон диҳад ба олаулова аянвале ва ин метавонад боиси корти сурх шавад, зеро ӯ қаблан як корти зард дошт, агар хато накунам дӯстони гиромӣ. абдулло давлатов ҳоло дар садади қабули қарори бисёр ҳам муҳим аст. мебинем, бибинед, тӯбро мепартояд ба канор ва баъдан меафтад. хуб эҳтимоли таъини пеналти ҳам ҳаст албатта, аммо бояд довар худ бубинад. аз рӯи қарори ибтидоие ки баровард ӯ, инҷо мехоҳад корти зард нишон диҳад ба олаулова аянвале. аммо бо сабаби оне ки олаулова дар замин хобидааст, довар инҷо ҳоло корти зард нишон надод. мо ҳам мунтазир мешавем ва худи абдулло давлатов ҳам бо ҳамкасбони худ ҳамсӯҳбат мешавад. мураббиёни дастаи артиш ҳам бубинед рафти ин ҳолатро бевосита тавассути дастгоҳи телефонии худ дида истоданд дар пахши мустақим. хуб, абдулло давлатов мегӯяд сабр кунед, ҳоло ӯ қарори худро набаровардааст дӯстони гиромӣ ва мо таваҷҷӯҳ мекунем. хуб, корти сурх дӯстони гиромӣ, корти сурх ба бозигари дастаи равшан. бале, корти дуюми зард ва олаулова аянвале аз майдон хориҷ карда мешавад. олаулова аянвале акнун ҳамдастаҳои худро воқеан дар як ҳолати мушкилӣ қарор дод. ба умеди кор кардани пеналти ӯ корти сурх мегирад. корти дуюми зард барои ба истлоҳ симулятсия ё найрангбозӣ аст. бори дигар мебинем ҳолатро. комрони мирзохон дар ҳолати қаблӣ ки мубориза бурд бо ҳамлагари дастаи равшан тавре дида мешавад. мубориза бурд ва маҳз ӯ буд ки мехост пеши роҳи олаулова аянвалеро бигирад. қарори довар қабул шуд. дигар дӯстони гиромӣ албатта онро иваз кардан ғайриимкон аст. зепата мумкин аст ба майдон барояд. хуб, дақиқаҳои иловагӣ ҳам инҷо хотима меёбанд баъд аз чанд лаҳзаи дигар. ва саволи асосӣ ҳам ин аст ки оё дар ҳамин лаҳзаҳо ҳоҷат ба иваз кардани футболбоз ҳаст ё на. зеро 2 дақиқа вақт илова шуда буд, 1 дақиқаи он кайҳо гузашт. бо дар назар дошти дақиқаҳои талаф ёфта барои баррасии ҳолати қаблӣ, инҷо довар ҳам садои ниҳоии ҳуштаки худро мебарораду қисми якум ҷамъбаст мешавад. бозии хуб буд, диданӣ ва пуршиддатро ҳар ду даста пешниҳод карданд. имкониятҳои муайян ҳам барои ҳар ду даста буд, вале мо голро надидем. дар поёни рақобат бошад як ҳолати баҳснок ба миён омад. баъд аз гирифтани корти дуюми зард аз майдон хориҷ карда шуд ҳамлагари дастаи равшан олаулова аянвале барои оне ки ӯ дар ҳамон ҳолат хост бо найрангбозӣ пеналти кор кунад. корти дуюми зард ба ӯ
бо ҳамин сабаб нишон дода шуд. баҳсу мунозираҳо идома меёбанд, аммо ин дигар ҳеҷ нафъе надорад. дӯстони гиромӣ, нимаи якум ҷанбаст мешавад 0-0. баъд аз чанд лаҳза боз дар пахши мустақим якҷо вомехӯрем. бо мо бошед.
میدونم مینوسی تایرا همون میدونم همین جزیر نکنه باز پینالتی نبیره باید شدن الله یه بودار سخت هست یک بودار نکنه در میکنه شیردی میزنی
kipa Napoli Mungu wa ball makipa akipata tu za با توجه مخلصانی که امروز در ورزشگاه قرار دارند و همچنین ساکنان شهر ترسون خدا می‌رسانیم که پگاه در دایره بازی‌های لیگ یکم فوتبال تاجیکستان دسته سربار شهر ترسون زاده مقابل سرازم در همین میدان بازی می‌کند. رقابت مقابل دسته شهر پنجکند رسو ساعت 16:00 شروع می‌شود و همه مخلصان و خواهشمندان می‌توانند به ورزشگاه آمده رفتی بازی دسته‌های سردار و سرازم را تماشا کنند. مرحبا با بازی آینده.
дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, мо идома медиҳем гузориши мустақими худро аз варзишгоҳи талко аренаи шаҳри турсунзода. Инак нимаи дуюми рақобат бо иштироки дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш ва Равшани Кулоб оғоз шуд. ҷои ёдоварист ки қисми аввал бидуни гол хотима ёфт, аммо дар поёни нимаи якум тавре мо дидем дар ҳайати дастаи Равшан як футболбоз бо сабаби гирифтани корти дуюми зард аз майдон хориҷ карда шуд. ирсоли бисёр хуб ба ҷаримагоҳ, аммо Шеридин Бобоев тавре мебинед зарбаро на он қадар хуб иҷро мекунад. фурсати беҳтарин буд баъд аз ирсоле ки Азизбек Ҳаитов ба ҷаримагоҳ равон кард. инак дӯстони гиромӣ бо шурӯи қисми дуюм биёед ҳаятҳои ҳар дастаро як бор дигар ман барои шумо гуфта гузарам. ин дафъа аз дастаи меҳмон шурӯъ мекунем. Евгений Гриценко дар хати дарвоза аз футболбозони хати дифоъ Саёди Ковузшо, Алиҷон Кароматуллозода, Сорбон Ғиёсов, Андрей Маркович ба ҳисоб мераванд. ба ин тартиб мумкин дар қисми дуюм бо 4 дифоъгар акнун Равшан бозӣ кунад. хуб, дар хати ним муҳофиза Ҷамшед Мақсумов, Абдураҳмон Нозимов, Салоҳиддин Эргашев, Азизбек Ҳаитов ҳастанд ва ҳуҷумкунандаи марказӣ Шеридин Бобоев хоҳад буд. дар ҷараёни бозӣ тавре гуфтем бидуни як футболбози асосӣ дар идома рақобатро идома медиҳанд футболбозони дастаи Равшан. сармураббии даста Дмитрий Черишев аз кишвари Русия. ҳайати дастаи Артиш бошад ба таври зайл аст. инҷо ягон тағйирот нест. дар ҳайати дастаи Равшан ҳам ҳамчунин. Принс Кобла дар хати дарвоза, футболбозони хати дифоъ Комрон Мирзохон, Бакинде Билонг Ҷерард, ду нафар дар марказ аз канорҳо Комрон Иброҳимов ва Бахтиёр Азимов ҳастанд. Муҳаммад Иқбол Давлатов бо ҳамроҳии Ҷонибек Шарипов ним муҳофизатгарони канорӣ, Анани Ҷулиус Кваси ва Жангатен бозигарони хати миёнаи майдон, Вайсиддин Сафаров ва Абдухалил Боронов дар хати ҳуҷум бозӣ доранд. Сармураббӣ Шамсиддин Қосимов аст. тари ҷойгиршавӣ 4-4-2 бо дар назар дошти корти сурхе ки бозигари дастаи Артиш дошт, акнун онҳо бо тарҳи ҷойгиршавӣ 4-4-1 бозӣ мекунанд. Ҳаитов пас ба канори чап, инҷо Салоҳиддин талошҳои муайяне дошт, аммо бенатиҷа. Саёди Ковузшо партофти ӯ натиҷа намедиҳад. роҷеъ ба нимаи якуми рақобати дастаҳо агар ҳарф занем, албатта мо метавонем ин нуктаро ишора кунем ки бозӣ бо иштироки ин ду тим тавре дида шуд дар қисми аввал тақрибан баробар сурат гирифт, зеро мо агар шумораи зарбаҳои ростро баҳо диҳем, баробари дида мешавад. аз ҳисоби имкониятҳои хуби голзаниро ба вуҷуд овардан ҳам ҳамин гуна ҳолат буд. Комрон Иброҳимов зидди Азизбек Ҳаитов қоидаи бозиро вайрон кард. фойзи тӯбдории дастаҳо 47 бар 53 ба нафи Равшан буд. дар қисми аввал 5 бар 7 шумораи зарбаҳо, зарбаҳои рост 3 бар 4. аз рӯи нишондиҳандаҳо Равшан албатта пешсаф буд. зарбаҳои кунҷӣ 2 бар 4 ҳисоб карда шуд, кортҳои зард 2 бар 3 ва кортҳои сурх 0 бар 1. Абдураҳмон Нозимов тӯбро аз даст медиҳад. Ҷулиус Кваси паси ӯ ба канори чап. хуб, вобаста ба ҳамон ҳолати баҳсноке ки дар поёни рақобат буд, корти дуюми зард ба Олауло ва Аянвале баҳсҳо албатта сурат гирифта истоданд. дӯстони гиромӣ, ва ростӣ бо дидани боз чанд саҳнаи такрории дигар баъд аз хотимаи нимаи якум, албатта ба ин хулоса расидан мумкин ки довар шояд метавонист корти дуюми зардро надиҳад. он ҷо бархурд каме буд, вале бархурд барои пеналти кифоякунанда нест. лек тавре мо мебинем зону ба зону бо Комрон Мирзохон бармехӯрад Олауло ва Аянвале, ва дар он сурат шояд корти дуюми зардро додан ҳоҷат надошт. ин ба ҳар ҳол дӯстони гиромӣ қарори довар аст. дигар мо ҳеҷ дахолате карда наметавонем вобаста ба ин ҳолате ки сурат гирифт. хуб, иродаву матонати дастаи Равшан акнун ба он равона шудааст ки дар қисми дуюм як нафар кам ҳам барои расидан ба натиҷаи даркорӣ талош кунад. Шеридин Бобоев мегузарад аз як дифоъгар, вале баъдан тӯбро аз даст дод. ҳуҷум идома дорад. Муҳаммад Иқбол Давлатов тӯбро нигоҳ дошт, на, баъдан пеши роҳи партофти ӯро гирифтанд. ва аксу ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Равшанро мебинем. Ҷамшед Мақсумов пас ба канори рост,
хуб бозигарони равшан боз тӯбро ба қафо бармегардонанд. тӯб дар ихтиёри онҳо боқӣ мемонад. саиди ковусшо, азизбек ҳаитов. инҷо тӯб аз пӯи бозигари дастаи равшан акнун аз майдон берун шуд. дар оғози рақобат тавре мо ишора кардем, ду ҳолате буд ки пайдарҳам футболбозони артиш қоидаи бозиро вайрон карданд ва баъдан дар миёнаи нимаи аввал ду корти зард пайдарҳам футболбозони равшан гирифтанд. сипас дар поёни қисми якум тавре мо дидем яке аз кортҳои зарди бозигари ин тим ба корти дуюми зард табдил ёфту дактараш ба корти сурх табдил ёфт баъд аз гирифтани корти дуюми зард. хонохо баъд аз ҳар даври рақобатҳо дар лигаи олии футболи кишвар баҳсҳо зиёд хоҳанд буд. нофаҳмиҳоам дар ин миён ҳатман ба вуҷуд меоянд, вале муҳим ин аст ки мо аз чунин хатоҳо, аз чунин нофаҳмиҳое ки ҳаст хулосагирии зарурӣ кунем ва барои ислоҳи онҳо чораҷӯии зарурӣ ҳам намоем. гритсенка на партофти тӯб ба сӯи ӯ дар ин ҳолат ҳеҷ натиҷае надод. акнун ба бозигарони дастаи артиш шояд муяссар мешавад ҳуҷум ташкил кунанд. на дар қисми якум баъзе иштибоҳҳои инфиродие ки аз сӯи футболбозони дастаи равшан буд боиси ба вуҷуд омадани фурсатҳои хуб барои дастаи артиш шуд. аммо дар сонияҳои аввали бозӣ воқеан ҳам дастаи артиш шонси беҳтарин дошт. ҷонибек шарипов натавонист дар ҳамон ҳолат зарба занад. акнун қоидаи бозии маҳз аз сӯи ҷонибек шарипов вайрон мешавад. ҳоло мо саҳнаи такрориро мебинем. бале зидди дифогари дастаи равшан дар лаҳзаи қаблӣ ҷонибек қоидаи бозиро вайрон кард. дар мавриди кортҳои зарди якуме ки довар нишон дод ба бозигарони ҳардуи ин дастаҳо албатта эътироз нест. ҳар кадоме аз онҳое ки корти зард гирифтанд дар қисми якуми бозӣ дар аввал воқеан бо иштибоҳҳои бисёр дағали худ ҷазо дода шуданд. фишори футболбозони дастаи равшанро мо мебинем. дар миёнаи қисми якуми рақобат онҳо хело зиёд ба прессинг гузаштанд ва чандин фурсатҳои хубро маҳз тавассути ҳамин гуна фаъолии худ ба даст оварданд. муҳаммад иқбол давлатов дер мекунад дар ирсоли тӯб, аммо баъдан талоши ӯ идома ёфт. ҳоло фурсати зарбазанӣ пайдо шуд, аммо пеши роҳи зарбаи задаи жангатен гирифта мешавад. ҷулиус кваси пас ба комрон иброҳимов. инҷо ирсоли тӯб ба сӯи ӯ. талошҳои вайсиддин сафаров бошад, натиҷа надод. жангатен ҷонибек шарипов хело партофти баланд ва бо ҳамин тӯб аз майдон берун мешавад.
ҷои таъкид аст ки баъд аз корти сурхи гирифтаи Олаулов ва Аянвале дарҳол сармураббии дастаи Равшан Дмитрий Черишев мехост футболбоз иваз кунад дар дақиқаи лувагии нимаи якум, аммо баъдан аз ин фикри худ ӯ гашт. Зеро тавре мо дида будем Аудри Йола Зепата барои баромадан ба майдон тайёрӣ медид. аммо воқеан ҳам саросима шудан дар ҳамон лаҳза зарур набуд, зеро то танаффус ҳам ҳамагӣ чанд сония боқӣ монда буд ва баъдан мо тавре дидем дар идома танаффус шуд. лек бо шурӯи қисми дуюм дигар ивази футболбоз дар ҳайати дастаи Равшан сурат нагирифт. ҳоло имконият аст. Салоҳиддин Эргашев зарбаи ӯро мебинем ва гол! Чӣ гуна голи зебо мезанад Салоҳиддин Эргашев ва мо шумо воқеан ҳам маҳорати волои ин футболбози ҷавонро мебинем. бениҳоят олӣ, фавқулода зебо буд зарбаи задаи Салоҳиддин Эргашев. ба гӯшаи болои самти чапи дарвоза бо дурусту дақиқ нишон гирифтани дарвоза зарбаи худро Салоҳиддин Эргашев равон кард. ҳатман мо шумо хоҳем дид боз саҳнаи такрориро ва ҳоло интизори маҳз саҳнаҳои такрории бозӣ ҳастем. биёед бори дигар бубинем. Абдураҳмон Нозимов ба ӯ пас дод. Салоҳиддин инҷо дарвозаро дуруст ва бехато ба нишон мегирад. дарвозабон чанд метре пештар баромада буд. Принс Кобла умуман бо вуҷуди ҷаҳиши худ дар ҳамон ҳолат ба тӯб расида натавонист. ва бубинед лаҳзаи аз ҳама ҳассосу муҳим намон паси додаи Абдураҳмон Нозимов буд. пешдастӣ кард аз муҳофизатгари марказии дастаи Артиш. тӯбро ба Салоҳиддин равон кард. Салоҳиддин ҳам дар навбати худ имкониятро хеле хуб истифода бурд. ҷо акнун боз дар хатти дифоъ кӯмаки зарурии Салоҳиддин Эргашев дида мешавад. Азизбек Ҳаитов ҳамдигарфаҳмии ӯ ва Азизбек дар сатҳи воқеан ҳам олӣ аст. инҷо Шеридин Бобоевро мебинем. гузариши ӯ фурсат метавонад пайдо шавад. Шеридин зарба, аммо он бартараф шуд. ҷои таъкид аст ки инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Абдухалил Боронов хато кард. бале зидди Абдураҳмон Нозимов қоидаи бозиро вайрон кард ва корти зарб ба Абдухалил Боронов. хуб дӯстони гиромӣ, мо тавре болотар гуфтем дар лаҳзаи қаблӣ тавре дида шуд ҳамдигарфаҳмии бисёр хуби Салоҳиддин Эргашев ва Азизбек Ҳаитов ба назар расид. ҳардуи онҳо қаблан солиёни зиёд дар ҳайати дастаҳои мунтахаби наврасони ҷавонони кишвар якҷо бозӣ карданд. бале инҷо дигар ҷои баҳс нест. бостифода аз ҳолате ки ба миён омад, инҷо сармураббии дастаи Равшан дар ҳол дастури супоришҳои зарурӣ медиҳад ба шогирдони худ. дастаҳои мазкур дар марҳилаи якуми чемпионат вақте бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд, рӯзи 4 май бозии онҳо дар майдони хонагии дастаи Равшан сурат гирифт ва бидуни гол 0-0 ҷамъбаст шуд. ман солҳои охир дастаи Артиш дар чемпионат зидди Равшан ғалаба надорад. охирин пирӯзияш соли 2021 буд, 2-1. дар ин байн Равшан дар баробари Артиш 5 ғалаба дорад баъд аз охирин шикасти худ аз тими пойтахт дар доираи бозиҳои лигаи олӣ ва ҳамчунин ду бозии дигар мусовӣ хотима ёфтааст. хуб, тағйиротҳо дар ҳайати дастаи Артиш дӯстони гиромӣ инҷо ба миён меояд ва ду нафар футболбоз иваз карда шуд. аз ҷумла рақами 5 Даниэл Квекудуа ба майдон баромад. ба ҷои Жангатен Муҳаммад Иқбол Давлатовро бошад.
франсуа эненге иваз кард. аз чунин рафти кор албатта сармураббии дастаи артиш розӣ нест. шамсиддин қосимов як нафар кам ҳарчанд ҳариф бозӣ мекунад, аммо бисёр бозии шуҷоатмандонаву бо иродавиро равшан нишон дода истодааст, дар ҳоле ки артиш мебоист аз корти сурхи ҳариф истифода бурда фишорро зиёд мекард дар ибтидои қисми дуюм, аммо чунин ҳолатро мо надидем. ло аз канори рост ирсоли тӯб, маркович ин вазъиятро бартараф мекунад. хелофаълона ба бозӣ ҳамроҳ шуд бозигаре ки намакак вороди майдон гардид, франсуа эненге, вале талошҳои ӯ аз канор ҳеҷ натиҷае намедиҳад. ҳаитов паси хуби ӯ инҷо мубориза идома дорад. ту ба ихтиёри футболбозони дастаи артиш гузашт. комрон иброҳимов каме осеб гирифтааст, инак аз ҷои худ ӯ низ бармехезад ва бозӣ бошад тавре мо шумо мебинем идома дорад. бакинде билонг ҷерард паси ӯ ба марказ натиҷа надод. салоҳиддин ҳангоми пас додан хато мекунад. тағйирот дар ҳайати дастаи равшан ҳам сурат мегирад. баъд аз чанд лаҳзаи дигар барои баромадан ба майдон аллакай омодагӣ мебинад бозигари рақами 28 милош милованович. хуб, ӯ ба ҷои салоҳиддин эргашев вориди майдон мешавад. салоҳиддин эргашев наномоӣ воқеан ҳам хубе нишон дод. буданд баъзе иштибоҳҳо, вале инро ҳам бояд мо аз мадди назар берун накунем ки бевосита бо зарбаи бисёр олии худ голро маҳз ӯ ба ҳадаф расон. хуб, баҳсҳо идома доранд. абдулло давлатов бо сармураббии дастаи равшан дмитрий черишев суҳбат кард ва акнун рақобат дӯстони гиромӣ идома меёбад. дар воқеан ҳамин зарбаҳо аз масофаи дур дар бозиҳои лигаи олии футболи кишвари мо хело кам дида мешаванд ва ҳамчунин ҳамин омил таъсири худро ба бозиҳое ки дастаҳои мунтахаби олимпии кишвар ва тими миллии кишвар доранд то ҷое мерасонад, зеро каман дар кам ҳолатҳое аст ки мо аз дур зарбаҳо сӯи дарвозаи ҳариф равон кунем. бибинед, як зарбаи ҳарчанд аз масофаи дури дур ҳам набошад, аммо дуртар аз ҷаримагоҳ зарбаи задаи футболбози дастаи равшан боис ба гол шуд. пешрои ҳамлаи навбатии дастаи артиш гирифта мешавад. акнун артиш фаъолтар шуда истодааст баъд аз дақиқаи 60 ҳам инҷо таъсири тағйиротҳо аст ва ҳам голи сар дода онҳоро каме ба фаъол шудан водор мекунад. хуб, қоидаи бозӣ вайрон шуд. корти зард ба футболбози дастаи артиш. ҷонибек шарипов иштибоҳ кард. шумораи кортҳои зарди бозигарони дастаи артиш акнун ба 4 расид.
ҳам инҷо тавре мебинед Марковичро дошта ба замин афтонд Ҷонибек Шарипов. Аитов ирсоли тӯб ба сӯи ӯ бисёр партофти хуб аст, аммо на то шенидин тӯб намерасад. аз назди дарвоза довари канорӣ ишора мекунад ки бояд тӯб ба бозида роварда шавад. тӯб аз майдон берун шуд. бале чизе нест инҷо. зарба аз назди дарвоза бояд иҷро шавад. Гриценко тӯбро ба бозида ровард. на акнун ба бозигарони дастаи артиш муяссар нашуда истодааст ки тӯбро ба ихтиёри худ гиранд. умуман дӯстони гиромӣ бо шурӯи қисми дуюми рақобат тавре мебинед барои дастаи артиш фурсати хубе ҳам пайдо нашуд. Гриценко бо як зарбаи қавӣ тӯбро ба нимаи майдони ҳариф равон мекунад. зуд мо ҳамин гуна ҳолатро дида истодаем ки акнун тӯб ба пуррагӣ аз сӯи футболбозони дастаи равшан ба нимаи майдони ҳариф равон мешавад. хуб таъсири набудани як нафар бозигари ин тим дар дақиқаҳои баъдӣ бештар эҳсос хоҳад шуд, зеро ҳоло ҳар ҳол то поёни рақобат беш аз 20 дақиқа вақти асосӣ аст. ҳам бо дар назар дошт ки дақиқаҳои иловагӣ шояд беш аз 25 дақиқа фурсат бошад ва ҳатман дар идома каме мушкилтар мешавад назар ба оне ки ҳоло бозигарони дастаи равшан тавониста истоданд муқобилият нишон диҳанд. як чизи дигарро ҳам дар ҳамин гуна мавридҳо бояд мо фаромӯш накунем. аслан ин гуна вазъият дастаро асад зиёд сарҷамъ ҳам мекунад, муттаҳид мекунад. бозигарон хеле хуб медонанд ки як нафар ҳамдастаи онҳо нест, тимашон дар ҳолати мушкил ва бо ҷонфидоӣ, бо фидокорӣ барои расидан ба натиҷаи ниҳоӣ бисёр хуб мубориза мебаранд. дар майдон боқӣ монд. Франсуа Эньенге, Комрон Иброҳимов, боз ҳам Ҷулиус Кваси ба Комрон Иброҳимов, баъдан ба Кинде Билонг Ҷерард, Комрони Мирзохон. бо қувваи зиёд акнун ба ҳамла гузашта истоданд футболбозони дастаи артиш, аз ҷумла дифогарон ҳам хеле хуб
ҳуҷумро дастгирӣ мекунанд. хуб бархурд буд, ҳамчунин расидани тӯб ба дастро ишора мекунад футболбози дастаи Артиш, аммо бенатиҷа. Макинде Билонг Ҷерард зери фишори Шеридин Бобоев тӯбро аз даст надод. зарбае ки мо шумо мебинем дар ин ҳолат аслан хато рафт. Алиҷон Кароматлузода ҳоло дар замин нишастааст, аммо ба фикрам ҳоҷат ва кӯмаки тиббӣ нест. бори дигар ёдовар мешавам ки агар мо ба ҷадвали мусобиқа ҳамин ҳоло таваҷҷӯҳ кунем, баъд аз пирӯзии эҳтимолие ки барои мисол Равшан ба даст меорад ё ҳолати феълӣ, яъне ҷадвали онлайнро агар баҳо диҳем, Равшан ба зинаи дуюми ҷадвал мебарад, аз Истиқлол мегузарад. лекин ҷо як нозукӣ аст, Истиқлол ду бозӣ камтар дорад. бисёр хуб аст ки навсими кунунӣ рақобат барои садрнишинӣ дар лигаи олӣ бисёр ҷолиб сурат гирифта истодааст. ғайр аз Вахшу Истиқлол, ҳамчунин дастаҳои Артишу Равшан ҳам дар қисми болои ҷадвал қарор доранд. На, маъзарат мепурсам, дар мавриди дар ҷои дуюм будан ман дар назар дорам ки эҳтимолан агар дастаи Артиш пирӯзӣ ба даст орад, ба зинаи дуюм мебарад. вале Равшан агар ғолиб шавад, шумораи имтиёзҳояшро бо Артиш баробар хоҳад кард. 32 имтиёзӣ ва ҳарду онҳо мутаносибан дар зинаҳои сеюму чорум қарор мегиранду аз рӯи натиҷаи бозии байни худӣ дастаи Равшан метавонад аз Артиш пеш гузарад. Артиш 32 имтиёз дорад, дар зинаи сеюм ҳоло мавқеъ дорад. Равшан бошад бо Артиш ба ин тартиб ҳамин ҳоло дар ҷадвали онлайн баробар. аз ҳисоби шумораи имтиёзҳо, аммо аз ҳисоби ҳамон ҷузъиёти қайд кардаамон пештар. Ҷулиус Кваси дар муборизаи ду бозигари рақами 8 комёб шуд. Абдураҳмон Нозимов аз ин ҳолати мушкил албатта як илоҷ карда тавонист тӯбро боз ҳам пештар равон кунад. аут ба фоидаи дастаи меҳмон. зарбаи кунҷӣ кор мекунад барои ҳамдастаҳояш Азизбек Ҳаитов. ҷамшед Мақсумов ирсоли тӯбро мебинем аз сӯи ӯ, аммо ин ҳолат бартараф шуд ва Вайсиддин Сафаров бо як зарбаи қавӣ тӯбро ба нимаи майдони ҳариф равон кард. Алиҷон Кароматлузода дар мубориза комёб намешавад, вале то ба охир талош мекунад Алиҷон ва баъдан ба ҳар ҳол тавонист тӯбро гирад. аз бозигаре ки дар нимаи дуюм дар ҳайати дастаи Артиш ба майдон баромад, Даниел Квеку. пас аз чанд лаҳзаи дигар дар ҳайати дастаи Артиш боз як футболбозӣ васт карда мешавад. хуб, ба майдон мебарояд ҳамлагари ҷавон Шаҳбоз Ҳабибов, рақами 9. ба ӯ тавре мо шумо мебинем ин лаҳзаҳо ба ҷои Абдухалил Боронов ҳуҷумро давом медиҳад. зеро дар мавқеи воқеан ҳам худи ӯ бозӣ хоҳад кард. Шаҳбоз Ҳабибов оғози мавсимро хуб шурӯъ кард. ин футболбози ҷавон 3 гол зад дар моҳи март, вале баъдан дигар мо голҳои ӯро надидем. узви дастаи мунтахаби олимпии кишварам буд Шаҳбоз Ҳабибов.
Сафаров партофти ӯ натиҷа надод. Абдураҳмон Нозимов паси ҷавобӣ медиҳад ба Ҷамшед Мақсумов. хело хуб Ҷамшед аз ин ҳолате ки прессинги ҳариф буд берун шуд. ирсоли тӯбро мебинем. Азизбек Ҳаитов на он қадар партофти хуб ба Шеридин ва бо ҳамин тӯб аз дасти бозигарони Равшан рафт, вале зуд онҳо боз тӯбро ба ихтиёри худ баргардониданд. Милованович ба Хафо пас медиҳад. Гритсенко ва бозигарони дастаи Равшан ин лаҳзаҳо тӯбро хело хуб контрол карда истоданд. агар тӯб ба самти Шеридин ҳам меомад офсайд буд онҷо ва ба фирам Шеридин ҳам худ ҳамон ҳолатро хело хуб дарк кард. ирсоли навбатии тӯб дарвозабон оромона ин ҳолатро бартараф мекунад. хело гузариши хуб аз сӯи Шеридин Бобоев. баъдан тӯбро аз даст медиҳад, аммо ба ҳар ҳол зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Равшан. Комрон Иброҳимов бо ишора ба ҳамдастояш ва бо баланд кардани садои худ таъкид карда истодааст ки ҳамдастояш бояд фаъол бошад. гӯё мехоҳад онҳоро аз хоб бедор кунад Комрон Иброҳимов. ноқанам ҳеҷ монанд нест ки дастаи артиш як нафар зиёд аст дар майдон. ва бубинед чӣ гуна ҳолат ба миён омад. инҷо дарвозабон ба ҳар ҳол тавонист вазъиятро бартараф кунад. Саиди Ковусшо хато мекунад. баъдан ҳангоми пас додан ба Хафо, вале ба вақти ӯ бозигарони дастаи артиш ҳам натавонистанд ҳуҷумро давом диҳанд. Абдураҳмон Нозимов хело хуб инҷо устуворона дар пойҳои худ рост истоду баъдан пас ҳам дод, вале бозигарони артиш акнун аз нав тӯбро мегиранд. Комрони Мирзохон, Ҷулиус Кваси. ҷои таъкид аст ки дастаи артиш дар бозии муқобили Истиқлол хело хуб дар поёни рақобат намоӣ карда буд. инҷо тӯб аз майдон берун шуд. яъне дар назар дорам ки ин тим чунин хислату таҷрибаам дорад ки дар дақиқаҳои поёнии рақобат барои расидан ба натиҷаи хуб буриза барад ва боз ҳам барои расидан ба натиҷаи даркорӣ барои худ талош кунад. канам ҳисоби 2-0 дар ҳамон рақобат онҳо дар як муддати бениҳоят кӯтоҳ 3-2 ба нафи худ карданд, вале баъдан боз Истиқлол ҳисобро баробар намуд. яке аз беҳтарин бозиҳо дар нимаи дуюми чемпионат маҳз дидори артишу Истиқлол буд. бозии хубу ҳуҷумҳои зиёд дар рақобати ду давр пештараи дастаи Равшан ҳам дида шуд бо ҳосилот, аммо 2-2 он бозӣ низ мусовӣ ҷамъ аст кардем. ҳар ду ин дастаҳо дар ҳоле бо ҳам рӯбарӯ шуда истоданд ки дар себозигӣ охир ягон ғалаба надоранд. на Равшан, на Артиш. Сафаров паси ӯ натиҷа надод. Ҷамшед Мақсумов, Шеридин Бобоев паси ҷавобӣ метавонад ба канори рост сурат гирад. бале аз самти чап бошад Азизбек Ҳаитов кушода шуда истодааст. пас ба ҷаримагоҳ ба мавқее ки акнун Шеридин худро пешниҳод кард ба ҳамдастааш равон шуд, вале Бакинде Билонг ҷерад хело оқилона бозӣ кард.
Даҳаи поёнӣ рақобат шурӯъ мешавад. Абдураҳмон Нозимов, Милованович аз нав ба қафо пас медиҳад ин футболбоз. Сорбон Ғиёсов дар ин мавқеъ бошад, аз бозигарони Равшан касе нест. агар аҳамият дода бошед, дар давоми солҳои охир яке аз мушкилиҳои асосии дастаи Артиш ин аст, ки онҳо дар нимаи дуюми мавсим чандон фаъол нестанд. мавсими гузашта ҳам ҳамчунин буд, дар мавсими ҷорӣ низ албатта ҳамин гуна вазъият дида мешавад. хело барвақт аз идомаи рақобатҳо дар ҷоми кишвар Артиш баъд аз шикаст аз Эсхата дар марҳилаи ҳаштяк ниҳоӣ берун шуд. ҳоло дар марҳилаи дуюми чемпионат танҳо як пирӯзӣ дорад дастаи Шамсиддин Қосимов зидди Ҳулбук 3-0. дар ҳоле ки дар нимаи аввал онҳо дар қатори садрнишинони асосӣ буданд. Шериддин Бобоев майдонро тарк кард ва ба ҷои ӯ ба майдон Амирҷон Сафаров баромад бо рақами 7. Ҳаитов на ҳангоми пас додан ӯ хато кард, аммо Милованович хело хуб аз ин вазъият ҳамдастҳояшро берун баровард. муборизаи ҷиддӣ дар ҷаримагоҳ, лек тавре мебинед аз назди дарвоза бояд ту ба бозӣ дароварда шавад, мегӯяд довар. Сорбон Ғиёсов инак аз ҷои худ боло мешавад. ва мо акнун идомаи рақобатро мебинем. тубро аз даст дод Франсуа Эненге. паси ҷавоби Сафаров ба Азизбек Ҳаитов аст. инҷо бисёр шонси хуб, зарбаро мебинем ё на, вазъияти хатарнок, зарба ва дарвозабон наҷот медиҳад. чӣ шонси олие буд барои дастаи Равшан. таркибороии беҳтарини футболбозони ин тим ва мо шумо дидем ки қариб буд голи дуюм ҳам ба ҳадаф расонида шавад. Сафаров ва Азизбек Ҳаитов аз канори чап хело олӣ бозӣ карданд. ва ҳатто Сафаров вақте ба мавқеи зарбазанӣ баромад, дид ки ҳамдастааш дар ҳолати боз ҳам беҳтар аст, аз ин хотир пас дод. инҷо бубинед ва куллан озод буд дар ҳамон ҳолат бозигари Равшан ки зарба зад. агар хато накунам, Маркович зарбаро иҷро кард. Ҷамшед Махсумов ирсоли ту ба сӯи дарвозабон ин ҳолатро акнун бартараф мекунад. талошҳои Шаҳбоз Ҳабибов дар ҷаримагоҳ натиҷа намедиҳанд. илова бар ин вайрон кардани қоидаи бозӣ аз сӯи ӯ дида мешавад. агар голи дуюмам дида мешуд, дӯстони гиромӣ, пас дигар дақиқаҳои поёнии рақобат мумкин буд хело бароҳаттар барои футболбозони дастаи Равшан сурат гирад. Ҳаитов
хеле олӣ бо самгузариши ӯ инҷо дар бозии имрӯза воқеан ҳам дурахшиши бисёр хуби Азизбек Ҳаитовро мо шумо дида истодем. Шонси навбатӣ барои бозигарони Равшан, вале Ҷамшед Махсумов акнун зарбаро куллан хато мезанад. вақте бо қувваи зиёд ба ҳуҷум гузашта истодааст дастаи артиш, холигиҳо ба миён меоянд ва онро дастаи Равшан тавре мебинед хуб истифода мебарад. дар ҳамин лаҳзаҳо аллакай мо чанд аксулҳуҷуми хуберо дидем ва фурсатҳои муайяне ҳам барои дастаи Равшан ба миён омад. тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист Амирҷон Сафаров. хуб, боз ҳам як ирсоли дигар ба ҷаримагоҳ. инҷо акнун аз дур зарбаи бисёр хатарноки Бакинде Билонг Ҷерард ин бартараф шуд. ҳуҷум бошад давом меёбад. На, ба бозигарони дастаи Равшан муяссар шуда истодааст ки ин ҳолатро бартараф кунанд. хуб, дӯстони гиромӣ, акнун тавре мову шумо мебинем дар ин ҳолат вазъияте ба миён меояд ки бозигари дастаи артиш низ аз майдон хориҷ карда мешавад. ба Ҷулиус Кваси корти сурх нишон дода шуд. мо ҳоло мебинем саҳнаи такрориро. довар бо қатъият ба Ҷулиус Кваси ишора мекунад ки майдонро тарк намояд. анани Ҷулиус Кваси дар ибтидои бозии имрӯза як корти зарб гирифта буд, аммо инҷо аз рӯи мушоҳидаҳо тавре бармеояд корти сурхи мустақим аст барои бозигари миён майдонии дастаи артиш. ба ишораҳои довар ки 4ро нишон медиҳад, ба фикрам қоидавайронкуниҳои Ҷулиус Кваси аст. ба ҳамдастаҳои ӯ ҳам мефаҳмонад ва ҳам ба худи ӯ низ чунин ишора кард қаблан Абдулло Давлатов. акнун қувваҳо баробар шуданд дӯстони гиромӣ, аммо ҳисоб ба нафи дастаи Равшан аст. хуб, артиш вақте як нафар зиёд буд, тақрибан дар тамоми қисми дуюм ҳеҷ коре созмон надод. вазъияти хатарноке ҳам ба миён наовард ва гол ҳам назад. дастаи Равшан акнун дар лаҳзаҳое ки баробар аст шумораи футболдӯстони ҳар даста чӣ гуна натиҷа нишон медиҳад дар идома хоҳем дид. Амирҷон Сафаров худи ӯ на, инҷо пас дод. рости баъд аз ин қадар гузариш шояд аксарият интизор буданд ки зарба мезанад, вале Сафаров ба канори рост тӯбро равон кард. ҳуҷум бошад идома меёбад. хело таркиборои зебо, зарбаро мебинем, аммо баланд, хело баланд. баръакси артиш дар қисми дуюми рақобат Равшан боз ҳам имкониятҳои зиёдтар дошт. ва тавре мо гуфтем ҳеҷ эҳсос нашуд ки артиш як нафар зиёд буд дар баробари Равшан. хуб, ин футбол аст дӯстони гиромӣ. воқеан ҳам корти сурх баъзан вақт метавонад куллан эҳсосоти дигар ва таъсири дигар дошта бошад ба тиме ки корти сурх мегирад, назар ба онҳое ки як нафар зиёд ҳастанд дар майдон. хотирҷамъӣ ба онҳо таъсир кунад. ба дастае ки як нафар кам аст, ҳатман ангеза мебахшад, иштиёқи онҳоро бештар мекунад ва онҳо барои расидан ба натиҷаи ниҳоӣ зарурӣ барои худ бештар талош мекунанд. тӯбро Сафаров аз даст дод. бозӣ идома меёбад. баъд аз чанд лаҳза мо тағйироти дуюмро дар ҳайати дастаи Равшан мебинем. Ҷамшед Муродов барои баромадан ба майдон тайёрӣ дида истодааст. Комрон Иброҳимов пас медиҳад ба ҳамноми худ. Комрони Мирзохон, паси ӯ ба Бахтиёр Азимов. хуб, дӯстони гиромӣ, вақти асосии нимаи дуюми рақобат ҳам ба хотимаи худ ин лаҳзаҳо наздик шуда истодааст.
аз рӯи ишораҳое ки довари эҳтиётӣ дорад маълум мешавад ки 6 дақиқа вақт зам карданаш мумкин аст. хуб бале, на 5 дақиқа вақт илова шуд. хуб тағйирот дертар сурат мегирад, зеро ҳоло бозӣ идома дорад ва тӯб аз майдон берун наштааст. қоидаи бозӣ вайрон шуд аз сӯи Франсуа Эненги. акнун майдонро тарк мекунад Ҷамшед Махсумов. дӯстони гироми, рақами 5 ва ба ҷои ӯ бо рақами 27 Ҷамшед Муродов мебарояд. ҳамномҳо якдигарро иваз мекунанд. на инҷо тавре мебинед қарори худро дигар карданд мураббиёни дастаи равшан. ишора ба он аст ки Ҷамшед Махсумов не, балки Абдураҳмон Нозимов бояд майдонро тарк кунад. Абдураҳмон бошад баъд аз бархурди навбатӣ андаке осеб гирифт. агар имрӯз воқеан ҳам равшан ғалабаи худро нигоҳ дорад, пас ин як ғалабаи бисёр ҳам боиродавӣ ва бо матонатонаи ин тим хоҳад буд. зеро тавре гуфтем дар поёни қисми якум онҳо як нафар кам монданд. ҳолат ҳамин гуна буд ки шояд бисёриҳо фикр кардан барои равшан бениҳоят мушкил мешавад, аммо мо тавре дидем дар идома баръакс равшан ҳам гол зад ва ҳам фурсатҳои дигари хуберо дар ихтиёр дошт. Абдураҳмон Нозимов аз майдон гирифта мешавад. Он низ ҳунарнамои хубе дошт ва дар голи ягона маҳз партофти головар ба номи ӯ навишта шуд дар лаҳзае ки Салоҳиддин Эргашев гол зад. акнун Ҷамшед Муродов бо рақами 27 бозиро давом медиҳад. ҳар сонияи талаф меёфта, ҳар ҳолате ки тӯб аз майдон берун мешавад, албатта ба нафи равшан аст. бори дигар таъкид мекунам ки умуман дастаи артиш хоҳишу иштиёқи зиёдеро барои баробар кардани ҳисоб нишона дода истодааст. аммо равшан маълум аст ки бо ангезаи бузург бозӣ дорад дар ин лаҳзаҳо. тӯбро дарвозабон метавонад бо даст гирад, зеро аз сӯи ҳамдастааш бо сар тӯб ба қафо равон карда шуд. ҳоло 2 дақиқаи дигар аз 5 дақиқа вақти илова кардаи довар боқӣ мондааст. Сафаров на инҷо тӯбро ба бозигарони ҳариф равон кард. Саёди Ковузшо ба марказ пас медиҳад. Ҷамшед Махсумов агар зудтар ба канори рост пас медод, шояд мо идомаи боз ҳам ҳуҷумро медидем. акнун акси ҳуҷуми бозигарони дастаи артиш, бозигарони равшан ба қафо баргаштанд. партофти тӯб бошад дар навбати худ аз сӯи Бакинде Билонг Ҷерард ҳеҷ натиҷае намедиҳад. хуб дӯстони гиромӣ, ёдовар мешавам ки баъд аз хотимаи бозиҳои даври 18 ки 29 сентябр ҷамъбаст мешаванд, танаффус аст. дар пешморо рӯзҳои фифа ҳам интизоранд аз 6 октябр. шояд баъзе аз бозиҳои ба таъхир гузошта шуда рӯзҳои 3, 4, 5 октябр сурат гиранд, аммо ҳоло дар ин бора ҳам маълумоти дақиқ нест ва баъдан рақобатҳо дар лигаи олӣ миёнаи моҳи октябр идома меёбанд. дастаи равшан бо барқчӣ бозӣ мекунад рӯзи 19 октябр. инҷо фурсате ки буд ба бозигарони дастаи равшан муяссар шуд бартараф кунанд. дастаи артиш бошад ҳамон рӯз меҳмони Истаравшан хоҳад шуд. 19 октябри 2025. яке аз охирин имкониятҳо барои дастаи артиш. Вайсиддин Сафаров дар назди тӯб. ирсоли ӯро мебинем. ва чӣ гуна шонс барои Шаҳбоз Ҳабибов, аммо ӯ натавонист зарба занад. боз ҳам тӯб ба назди Вайсиддин Сафаров меояд. ирсоли ӯ ҳам натиҷа надод ва акси ҳуҷуми футболбозони дастаи равшанро мебинем. бо қувваи зиёд ба ҳуҷум мераванд. ҳатто голи дуюмро ҳам шумо мумкин аст бубинем. Сафаров дар ҷаримагоҳ зарбаи ӯ
ва комёб намешавад. ва Сафаров ҳам дар навбати худ ишора мекунад чаро ба ман пас додиву ба канори рост не, дар ҳоле ки ҳамлагар набояд ба ҳамдастаи худ чунин гӯяд. ӯ ҳуҷумкунандаи марказӣ аст. ӯ нафаре аст ки ҳоло ба ҷои Шеридин Бобоев дар хати ҳуҷуми марказ бозӣ дорад. мубориза идома дорад ва майдон шудани қоидаи бозиро дар ин ҳолат довар ба эътибор мегирад. 5 дақиқа вақти илова шуда бошад, аллакай хотима ёфтааст дӯстони гиромӣ. аммо бо дар назар дошти тағйироте ки буд ва ҳолате ки кӯмаки тиббӣ расонида шуд, довар ҳоло каме дигар интизор мешавад. Азизбек Ҳаитов пас медиҳад, бубинед ба Сафаров. вориди ҷаримагоҳ шуда истодааст. лег зарбаро хато зад Амирҷон Сафаров. Евгений Гриценко ҳоло аз ҳамдастҳояш хоҳиш мекунад ки пештар раванд. партофти ӯро мебинем. мубориза идома дорад. Милованович хато кард. ва бо ҳамин тамом дӯстони гиромӣ ба марказ ишора мекунад сардовари рақобати имрӯза Абдулло Давлатов ва ҳамчунин ба эътирозҳое ки Комрони Мирзохон дорад бо нишон додан ба соати худ албатта таъкид карда истодааст ки вақт аллакай хотима ёфта буд. бозии марказии давр бо иштироки дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш аз шаҳри Душанбе ва Равшани Кулоб хотима ёфт. ин бозӣ тавре болотар гуфтем бо дар назар дошти мавқеъгирии дастаҳо дар ҷадвали мусобиқа бозии марказӣ буд, чун яке дар зинаи сеюм, дигаре дар зинаи чорум қарор доштанд. Равшан тавонист бар ивази пирӯзӣ шумораи имтиёзҳои худро бо дастаи Артиш баробар кунад. пирӯзии бисёр муҳим барои дастаи Равшан ва тарафдорони ин тим муборак бошад. онҳо боз муборизаро дар чемпионат идома медиҳанд. барои дастаи Артиш ҳам дар бозиҳои баъдӣ бурду зафар орзумандем. гурӯҳи эҷодию техникии шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол бо роҳбарии коргардон Султон Барзидиев ва ёвари ӯ Зиёвиддин Сафаров гузориши мазкурро аз варзишгоҳи Талқараинаи шаҳри Турсунзода барои шумо таҳия карданд. дар пахши мустақим рафти бозиро ман Парвизи Маҳмадамин шарҳу тавзеҳ додам. то дидорҳои дигар комёб муваффақ бошед ва умури умумии бозиро ҳам метавонед дар охир бубинед. хайр бинандагони гиромӣ.